Қонунҳои амалкунанда, Кумитаи бехатарии озуқаворӣ фаъолияти худшро ҳам дар самти байторӣ, ветеринарӣ, дар самти фитосанитарӣ, карантини растанӣ, тухмӣ ва инчунин зотпарварӣ самт аст. Бо ба ғайри ин, мо риёсат дар сарҳади давлатӣ ва нақлиёт дорем. Вобаста ба ин, ҳамин хизматрасонии пулакие, ки шумо мегӯед, аз кадом истифода, мо дар инҷа ба ғайри ин кумита мақоми иҷозатдиҳӣ аст. Тамоми молҳои воридотию содиротие, ки ҳам дар самти фитосанитарӣ аст, ҳам дар самти байторӣ аст, ин хизматрасонии давлатӣ дорад. Аями аксарияташ ба бюҷети давлат меравад. Ҳамин хизматрасоние, ки мо мекунем, ба ҳисоби додани сертификату иҷозатнома. Дар тарафи хизматрасонии пулакӣ бошад, ҳам дар сарҳад, ҳам дар маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар маркази ҷумҳурӣ ва дар марказҳое, ки дар шаҳру ноҳияҳо дорем, мо ба ғайри маркази таъминот марказҳои ташхиси лабораторӣ дорем. Ҳамин хизматрасониҳо аями ҳисоби гузарондани ташхисҳою ҳисоби воридоту содироти мо дар сарҳади давлатӣ, ҳар як боре, ки меояд, дар сарҳади давлатӣ хизматрасонии давлатӣ дорад. Дар ҳамҷо бачаҳо ҳуҷҷатгузорӣ мекунанд, мебинанд, намуна мегиранд, барои ки ҳамин мол безарар аст ё воридоташ, ё содироташ. Аз ҳамин ҳисоб ҳамин маблағҳо ҳамин ҳисоб ворид карданд. Инчунин маблағҳо аз ҳисоби безараргардонии мо, мошину қатораву мошиное, ки ворид мешаванд, чиз мекунанд, хоҳӣ нахоҳӣ, баъзе бемориҳое ҳастае, ки аз ҳисоби ҳаво, аз ҳисоби воздушно-капельный путём мегӯянд русӣ қатӣ, ҳам ба тариқи чиз ҳаво, ҳам ба тариқи дигар ҳолатҳо воридшавӣ то 250 то 300 километр паҳн мешавад ҳамин вирус. Ба ҳамон хотир, вақте ки қатора ё ки мошинои боркаш ворид мешавад, ё ки мошинои сабукра, фарқ надорад, мо дар сарҳадҳои давлатӣ нуқтаҳои безараргардонӣ дорем. Мо ҳисоби маблағҳомон доруворӣ мехарем, заҳр мехарем, дар ҳамон ҷо истифода мекунам барои безарар гардондани ҳамин мошиное, ки ворид мешавад ё ки аймо содирот хориҷ мешаванд ба дигар давлат. Ҳамаш аями, аксарияташ аями ҳисоб маблағҳо, аями ҳисоб. Баъд маблағҳое, ки камкун дар марказҳои таъминоти бехатари озуқаворӣ аз ҳисоби корҳои назоратӣ мебаранд, дар саҳроҳо, дар боғҳо ва дар аттестатсияи нигаҳдории анборо дорад, гармхонаҳо ҳаста, ҳама инора назорат, ҳамин ҳисобҳо, ҳамин маблағҳо ворид мешавад. Аз норасоии ваксина дар ноҳияи Рушон дар моҳҳои октябр ба ноябр бисёр ҳайвонот талаф шуд. Рушонда? Рушонда, бале. Сабаб норасоӣ вай буд, агар хато накунам, ваксина вай яшуд, ҳамхели беморӣ будааст, норасоӣ вай буд, ваксина буд. То мутахассисо омадан, рафтан, бурдан, мақсад баъд пешгирӣ кардан, ки аллакай бисёр хоҷагиҳо вай дидан, зарар дидан. Шумо дар ин бобат хабар доред ё на? Бояд қайд кунем, ки то имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баъд аз соли 2013 то ин ҷониб бемории вабои сумдард ба қайд гирифта шудагӣ нест. Баъзе бемориҳо ҳаст, ки нишонаҳояшон монанд аст, шояд ки монанд бошад. Ба ҳамин хотир, лекин дар ноҳияи Рушон, умуман дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ваксинаи вабои сумдард ба пуррагӣ таъмин карда шудагиаст. Инчунин дар кумита барои рӯзи мабодо захира ҳаст. Ин асоси воқеӣ надорад, ки маҳз аз бемории вабои сумдард шудагӣ бошад. Агар ягон ҳолатиам боша, вай аз ваксинада табобаташ сабук аст, вай ӯ қадар беморӣ чиз нест. Мо ҳамаи Шумо хабар надоред? Мо ҳамаи ҳолат хабар дорем. Дар Рушон майли, мо дар дарак дорем, дар бруселлёз, дар ноҳияи Ишкошим гурӯҳи корӣ ҳаминҷа бо роҳбарии сардори шӯъбаи эпизоотимо, сардори риёсати вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, аз стансияи санитарии эпидемиологии вилоят, аз ҷумҳурӣ муовини вазири тандурустӣ, ҳама каса мо ҳамин ҳолат Бадахшон як ҳолати чиз буд, сафарбар кардем. Ин деги вобаста ба бруселлёз буд. Ҳамин қадара корҳои фаҳмондадиҳӣ мекунем, ки ӯ мардум ҳамин вақте ки бемории бруселлёз шуд, бояд ки чорворо нобуд кунанд ё забт кунанд, барои вай тавбанашаванда аст. Ваксинаш ҳаст барои пешгирӣ, лекин ҳолатҳое ҳастанд, ки ҳамин як чорво аз чарогоҳи тобистона вақте ки поён мехӯронад, дар ҳам як деҳаш як чорвои касала мехӯранд, ҳама касал мардум истеъмол мекунанд, ҳамаш қариб ба беморӣ мешиданд. Барои ҳамин ай ҷумҳуриям гурӯҳи корӣ хеста рафтан. Ҳаминҷа вобаста ба ин мо дар проблемаи ваксина имрӯз мо надорем. Ба хотире ки мо сари вақт ҳар сол таъкид мекунем ва фонди чорабиниҳои эпизоотие ки вазорати молия ба мо ҷудо мешавад, ба тариқи озмун харидорӣ мешавад ҳамин ваксинаҳо ай хориҷи кишвар. Бо баъзан ай истеҳсолкунандагони дохилиам мо баъзе намуди маводҳои байториро аз ҳисоби маблағҳои худмо махсус харидорӣ мекунем, ки ҳама вақт ҳамин ба ғайри тақсимоте ки нақша қатъи мо метиҳем, бо захира мемонем, ки дар ягон ҳолати эпидемия омадан, ягон чи омадан истифода барем. Хай, бемориҳо, бемориҳои чорвову ҳайвон бениҳоят бисёранд, барое ки бемориҳое ки хавфнок, сӯхтанӣ, бруселлёз, инамиҳо, баъзан бемориҳое ки дар хок ҳастанд, дар хок ҳам пайдо мешаванд. Вақте ки деградатсияи замин мешавад, ҳамон хок бисёр мешавад, дар он вақт ҳамин беморӣ пайдо мешавад, бемориҳои хавфнок. Лекин мо ба ҳамин хотир ҳама вақт захираи чимона дорем, ки дар ягон ҳолати чи сари вақт чӣ. Нисбат ба гӯште, ки дар ҳудуди Тоҷикистон чорворо ба фурӯш меояд, арзонтар аст. Сабаб дар чӣ бошад? Сабабаш хеле ки ба ҳаматон маълум аст, дар Тоҷикистон барои истеҳсол кардани 1 кило гӯшт зиёдаи 80-90 сомон сарф мешавад, барое ки мо хӯроки чорворо асосан ай хориҷи кишвар ворид мекунем. Ба ҳамин хотир дахл дорад чизҳои ҷамъиятӣ да баъд соҳибкороне, ки ба парвариши ҳам парранда машғуланд, ҳам ба парвариши чорвои калон махсус гардонида шуда, ки барои таъмини ҳам гӯшту ҳам шӯр нигаронида шудааст. Ҳаминҳо аксарият ҳамин рӯзо мо қариб ҳазорон тонн иҷозат барои воридоти чиз аст, хӯроки чорво. Хӯроки чорво пеш арзон буд, 2 соли охира ҳамун содироткунанда, давлатҳои содироткунанда, асосан Ӯзбекистон аст, Қазоқистон аст, инчунин хӯроки паррандара айлати Аргентина ҷо меоранд, бениҳоят затраташ калон аст, хароҷоташ ман дар назар дорам. Ҳамин хотир дар уҷа асосан бигирем, ягон ҳамин фақат як ҷои нигаҳдории чорво доранд, ҷангалошон доимо сабз, чиза ҷо чизшон камтар, хароҷотое ки барои истеҳсоли гӯшт равона мешавад, камтар. Хай, бо мутахассисо агар ягон чиз дошта бошед, саволда марҳамат. Ба заминаи хӯроки чорво низ таъсир ча мерасонад. Хушбахтона, ҳозир соҳаи чорводорӣ шудааст, заминҳои чорводорӣ ёки чарогоҳҳо зиёд шудааст. Ва чизи дигаре, ки мисол нисбат ба мо маҳсулоти воридотӣ арзон аст, дар ҳақиқатан шароити васеи унҷо аст, яъне ки рушди соҳаи чорводорӣ онҷо нисбат ба кишварҳои мо зиёд аст ва имкониятҳои парвариш кардани чорво доранд. Вақте ки харидорӣ карда мешавад, албатта, бевосита арзиши аслии маҳсулоти муқаррар карда мешавад. Имрӯз дар арзиши аслии маҳсулоти мо ҳамин иловагиҳои хӯроки чорво қимат аст, дастрас баъд норасоии корхонаҳои коркарди хӯроки чорво аст. Дар солҳо давраи Шӯравӣ дар назди ҳар як корхона фирмаҳо ҳатто сехҳои коркарди хӯроки чорво, ки аз заминҳои, яъне ки зироатҳои барои чорво парвариш карда коркард мекарданд. Ва имрӯз ман бовар дорам, ки дар оянда соҳаи чорворӣ рушд меёбад, саршумори чорво аллакай зиёд аст, парранда зиёд аст ва таъминот беҳтар мешавад. Талабот баробари таъминот зиёд шудааст, чунки талабот нисбат ба таъминот зиёд шуд. Ба ҳамин хотир аз ба хотири ба танзим даровардани нарх ворид мегардад. Дар нақша ҳаст, ки ба танзим медарояд ҳамин нарх? Бале, дар аксаран ба кадом хотир мешавад, ба кадом мақомотҳо ваколат? Ба Агентии дастгоҳи таъминоти махсус, ба корхонаи возии хариду фурӯши мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ, ки ба бозорҳои шаҳри Душанбе бештар дар шаҳр мардум истеъмоли гӯшт мекунад. Дар қисмати деҳот, дар ин ҷо аз чорвои хонагиш чун таъмин ҳастанд. Яъне ки агар мо дар маҷмӯъ бигирем, 63% аҳолии мардум дар аҳолӣ ба чорводорӣ машғул аст. Аз 200 чорвои хурд то 500 чорвои калон дорад, яъне худ таъмин ҳастанд. Таъминоти шаҳрҳо, маркази вилоятҳо, шаҳри Душанбе. Ба ҳамин хотир дар ҳамин нуқтаҳои савдо, яъне ки бозори Меҳргон, бозори Деҳқон, бозори Саховат, ки бевосита дар корхонаи воҳиди давлатии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳукумати шаҳри Душанбе ҳастанд, таъминот ҳаст, 71 то 75% ба савдо монда. Ин барои ба танзим даровардани нарх. Хоҳиши дархостҳои мо вақти нишасти матбуотӣ ҷудо шуда ба анҷом мерасад. Агар дигар саволо набошад, мо ҳама вақт дар хона ҳастем, дар ҳамкорӣ бо намояндаҳои васоити ахбори омма ва доимо Чӣ хеле ки гуфтем, на сомонаҳои интернетимон ҳам ҳастад, пештар эълон карда будам. Марҳамат, ай сомонаи мо, агар ай сомона баромада натонед, шӯъбаи робита бо ҷомеа дорем, ҳама вақт дар хизмати шумо мебошам. Мо ҳама вақт изҳори қаноатмандӣ мекунем ва боварӣ дорем, ки дар самти бехатарии маҳсулоти озуқаворӣ дар бозорҳои истеъмолии кишвар саҳми шумо ҳам дар оянда ва боварӣ дорум мерасад, ба хотири он ки як кори Кумитаи бехатарии озуқаворӣ нест дар бораи фаҳмондани мардум барои пешгирии бемориҳои махсусан хавфнок, аз он ҷумла сӯхтанӣ, ҳорӣ, бемориҳои бруселлёз ва дигар бемориҳое, ки махсусан хавфнок эътироф шудагӣ аст. Барои ҳамин ҳози мо аз шароити иқтисодӣ гуфта, аксарияти мардум ҳамин як хел вақт ё ки маҷбурӣ чӣ метавонад, ҳамин чорвоша ихтиёрӣ бояд, ки худаш ҳар сол ҳамин намуди ваксиное, ки ҳаст барои пешгирии беморӣ, бояд бизгарад. Ба ҳамон хотир ман аз шумо хоҳиш мекунам, ки шумо намояндаҳои васоити ахбор, чи ба воситаи телевизион, чи ба воситаи радио, чи ба воситаи маҷаллое, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунад, ҳамёра васеътар инъикос кунед дар якҷоягӣ бо кормандони мо. Ташаккур барои иштирокатон, саломат бошед.